Салом алейкум бародаро ва подписчикои канали Прикоутиҷӣ. Ози мо бародаро чӣ хел ки ваъда додем, гуфтем ки тарзи ҳаму видеора чӣ хел мо монтаж мекунем, овозомона чӣ хел сабт мекунем, тарзи ҳамура шумода мо ҳатман нишон медиҳем. Имрӯз мо студияи Zion Records даем ва мо имрӯз овозомона запис мекунем. Махмадулло мумкин чорум серияша запис мекунем. Махмадуллоро қапидем, ёфтем, ози дар Zion-ай мо бояд сумаи Махмадулло бигирем, ози тарҷумаш мекунем. Бародаро тамошо кунед. Видеора фақат шумо метавонед дар канали Luz Production тамошо кунед. Ай канали Luz Production ма дар описания ссилкаи видеора мемонам, бидроен каналда подписатсия кунед. Ҳамчи видеои оид ба канали мо мешавад, шумо метавонед дар канали Luz Production тамошо кунед. Мо рафтем тарҷума кунем. Check your body. Салом алейкум мухлисои канали Прикоутиҷӣ ва мухлисои канали Luz Production. Чӣ хеле ки мо шумо да бародаро ваъда додем, гуфтем ҳами чӣ хеле ки мо видеора сёмка мекунем, тарзи ҳаму сабткини овоз ҳамаша дар канали Luz Production. Бародар оператори мо, яъне дар канали ҳам бародар метонен тамошо кунед. Имрӯз мо дар студияи Zion Records ки ҳамат мешиносен ин студияра сабти овоз кардем, овоза гирифтем, яъне ки серияи нави Махмадуллоро бародаро ждат кунен. Ози мо тарзи чӣ хел мо овозомона ҳархела мекунем, шумо мегӯем ку брат чӣ хела ҳам я худ туха мекунем ҳам я овоза, ози ҳами шумо тамошо мекунен. Ози ман мехезам кабинка мерам, шумо ҳамроҳи ман биёен тамошо кунед. ҳамиҷа ҷои пулгирӣ чӣ бидро ман ягон сум надорам, мехоҳам пул бигирам. Чӣ мегӣ? ман мегӯм ки мада пул дар кора. ман ягон сум надорам, леонашава барам пул надорам ки дарусум дазанг занам билаем. ягон сум надорам, пул надорам ки шоколад бихарам. чикор кунам? айби ман нестаку. била нахоҳам хеле ки не брат. гӯш кун мара. ман тида як метавонам пул битам. $500 метавонам дода, лекин ба як шарте ки та кор мекунӣ. Tu kor mekni, tu kor mekni, tu kor mekni, kor mekni. Bhai bas hai blood devna chi to pul mada pul dar kora seriously guftasam. Gushka. Mo dostem. Basa mada pul dar kora ma shukhi nakardesam. Check your body, check your